оғози моҳи феврал бо фароратии мавсими корҳои омодагӣ ба киштикори баҳорӣ амаки Шариф оташи кӯраи устохонаи оҳангарии оилавиашонро даргиронда ба фаъолияти меҳнатӣ оғоз кард. ай падар мондагӣ буд. ай падар мондагӣ буд. хай бо мо камтарак тағйирш додем ки мисол созтар шавад, мисол маҳкумтар шавад кор. мисол кора ба ҳазор буд ки неҳод мисол дуд намеброя ай дурунаш. мисол дар дудш меброя мерава хай тозаи хишрукор. сокини деҳаи шовика деҳоти тугарак ноҳияи восе Шариф Табаров пешаш оҳангарӣ аст. чун анъанаи оҳангарон порчаи чармро рӯи зону намуда ба ин шуғл машғул мешавад. аз чеҳраи усто намоён аст ки Шариф ба ин шуғл сидқан муносибат менамояд. оҳангарӣ яке аз ҳунарҳои қадимаи мардуми тоҷик маҳсуб меёбад. дар оилаи Табарово ин ҳунар авлодӣ аст. 100 сол зиёд аз насл ба насл идома дорад. Шариф насли сеюми оҳангарон аст. мо сеюм пиштем ова. на бобомон кард, падармон кард, на хай мо сеюм пиштем. мисол ҳамин кора давом дористем. имрӯз хай насибу тақдир қисмат буда имрӯз ба мо расида, имрӯз мо давом дористем. падарам нақл мекард ки ҳамин бобот ҳамин хеле дост мекард. ҳамин дост аз сари китифша мемонд бардак дар драв. ҳамин сари китифша ҳамин ҷомаша вақт дравӣ мегуфтанд. дравиш ҳаме бирӣ. инак имрӯз хай падари мо ҳамин ёддошт ки мо падармон буд. хай устои оҳангар буд, дар колхоз кор мекард. колхозда кор мекард. дар устохона Шариф вобаста ба мавсим олоти меҳнат ашёҳои рӯзгор месозад. ин пеша басо душвору пурмашаққат мебошад, лекин амаки Шариф мегӯяд ки барои ӯ душворӣ надорад. Сунатулло фарзанди калонии Шариф аст. насли чоруми ҳунармандон ин ҳунари падарашро пеш мебарад. аммо ҳина обрудуд як аз меояд як чиз истод мекунем, як раҳматбоӣ мекунам, миннатдорӣ мекунам, ҳамаҷа ҳам маош. мо ҳамин чиза тамон ёд гирифтем, мехоҳем ки шогирдоро ёд битем. дар устохонаи оҳангарии хонаводаи Шариф асосан асбобҳои рӯзгор аз қабили оташгирак, гулмех, бел, калан, олоти кишоварзӣ, доз, калону хурд ва дигар ашёҳои рӯзгорро месозанд. муштариёни асосии устохонаи ин оила сокинони деҳоти тугарак ва ҳамсояҳо мебошанд. ҳамсояи усто доштан бисёр давлати сарайда бисёр чизи хубай. мо ҳамин ҳамсояҳо дар ҳамин ҷа зиндагӣ мекунем. ҳамин қасари сол ягон гандагии устомона надидем. ҳамин кормона меояд